Ассалому алайкум, бародарои азиз. Шумо қарор доред дар канали Карстеже. Марҳамат, видеонавори нави моро аз мошинбозори шаҳри Ҳисор тамошо кунед. Лайк монданро фаромӯш накунед. Шахсоне ки меҳмоне дар канали мо, обуна шавед ва зангулаи каналро пахш кунед. Дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. Volkswagen, бачо, CC 2011, объем моторш 1.8, бензини холи, ҳуҷҷатҳои асола, хадамаи мотор созай. Расход чанд тай дар дриша? Ҳашта. Ҳашта расход. Салон кожаный. Электропакет, сиденье, лифта. 153 ҳазор пробег, мультирол, коробка автомат, климат контрол, обогрев сидений, монитор, люк надора. Чанд сума, яка? 130. 130 ҳазор бо савдо меша. Ҳам номерои телефон там гап зад. 938. 938. 95. 95. 59. 59. 95. 95. Алиши нест? Ягон хурдаи саната боша. Саната қатъи алиш, бачо, кадоми саната дора, мақсад метонед тамос кунед, занг бизанед. Номери мошин 44 11 будааст. Рангаш сиёҳ, хай. 2008 сол Авенсус, бачо, Toyota Авенсус, объем моторш 1.8, бензини холӣ, ҳуҷҷатҳои асола. Як сола ҳамаш. Хадами моторш соз. Соз. Соза. 100%. И расход чӣ хела диришарда? 12. 12-та расход. Чи балонош кожаный салона, чор электро, сиденье, лифта, мультирул, кондиционер дора, коробка автомата, обогрев сиденьям ҳастай. Пробегша намедонӣ? Пробег. Люк надора. Пробег. Заадид мекунӣ. 115 ҳазор гаштагӣ мақада. 124. Ҳазор гаштагӣ. Сумаш чандай? Ҳашт гуфтем. Сумаш? Сумаш 70 мегам. 70 ҳазор нархиш, бо савдо мешавам. Номерои телефон чанда? 917. 917. 36 35. 36 35. 37. 37. Занг занед, савдо мешавад. Карола, бачо, караван 2006 солш, объем моторш 1.6, Европа, газ, бензин, ҳуҷҷатҳои яксолаҳа, салон ака, чор электро, мультирулай, коробка механика, обогрев сидений, кондиционер дора, калитош нест. Пробег шабунем, люк дора надора. Чанд сума, яка, сумаш? 60 ҳазор бо савдо меша. Ҳам номерои телефонта гап зад. 919 98 90 88. Алиши нест? Алиш, алиш намеша. 99 сол астраҷи, бачо, объем моторш 1.6 простой, бензини холӣ, ҳуҷҷатҳои асолай, рангаш сиёҳ, ҳолати мотор ходовой созай, чор баллонаш навай почти. Салон. Ду дар электрай, кондиционер дора, кор намекунад, коробка механика. 577 ҳазор пробег дора. Чанд сумиш гуфти ака? 38 ҳазор нақш бачо. Ҳам номерои телефон тагу ака. 98 101 98 101 48 48 48 48. YouTube YouTube. Навад нӯҳум сол Астра Ҷи седан бачо. Объем 1.6 16 16 клапана Экотек металлика. Лати балмаш. Газ бензин ҳуҷҷатҳои яксола мега соҳибаш. 14 электропакета. Мултирула, кондиционер дора, кор мекунад, коробка механика. 286 ҳазор пробег дора мошин. Люк надора. Ҳам чанд сума нархш ака? Нархш чанд шид? Ин 45. 45 ҳазорон бо савдо меша, алиш намеша. Номеро чанда телефонот? 931 931 чанд 31 0583 0583. Расход чӣ хел диришарда? Кам. Газ 10 та 100 та мегардад. Ята дига доштаракам. Иш солиш чанда? 2001 16 16 хай. Экотек. Газ ҳуҷҷат дора ака? Газ бензин ҳуҷҷат дора то декабра. Лати балмаш хай. Вақт кама? Мушкил. Нархи иш чанда ака? 55 ҳазор нархи иш. Директора дора, люк надора, мултирулай. 165 ҳазор пробег дора, кондиционер дора, монитор дошта, коробка механика. Ин хеле бачо. Инам номерои телефона. Метавонед ҳами ҳардуша занг бизанед, ҳами номери телефон. Ятиш дигар цвет, ятиш дигар цвет. Некси бачо, дайво. 95 солай. Объем моторш 1.6. Газ бензин ҳуҷҷатҳои яксола. Ҳолати балону дар. Газ бензин ҳуҷҷатҳои яксола гуфтем. Расход трассада 115 та мегардад. 4 дар электра. Пробегиш хай нол шидага, чӣ хеле. Коробка механика. Кондиционер дора, кор намекунад. Ходовой моторш созад. Чанд сум гуфти ака? 25 та. 25 ҳазор нархш. То багаж ҳама дар. Номери телефон чанда? Телефоно. 937 937 43 48 48 این خط 937 58 58 46 47 46 47.